ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, фикр мекунем ки ҳаматон хубен. Тинҷаи Худованд ҳамеша тинҷу ором бошед. пеш аз видеоро сар кардан аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки дар видео якто лайк монед ва ҳақиқатро ҳозир мефаҳмем ки чӣ гап рафтаст. дӯстони азиз, мо мехоҳем ки ягон кас аз якдигар ҷудо нашавад ва инро ки гуфтем шумо медонед ки гап дар сари кӣ меравад, яъне ки Абдурозиқ ва Барон. Хеле ки бисёриҳо аллакай медонанд ки Барон яъне ки беҳрӯз сафар ба Дубай кард. охирон видеое ки партофт дар Дубай ин бо Абдурозиқ буд, яъне ки Абдурозиқа видео карду дар саҳифаи инстаграми худ монд ва дар он ҷо мегӯянд ки ин як хайп буд. ман фикр мекунам ва фикри худро мегӯям ки дар ҳақиқат як хайп буд ва ҳақиқаташ рӯзои наздик мебарояд, яъне ки пагоҳ ба шумо боз хабарҳо мебарояд. ҳатман ва ҳатман интизор мешавем ва мебинем ки ин то куҷо ҳақиқат дорад, хайп будани кидат кардани Абдурозиқ Баронро ё ин ки Барон Абдурозиқро кидат кард. канали мо дар кадоме ки меҳмон бошад, ҳатман подписатсия ва зангулачаро фаромӯш намекунем. то видеои анда, худованд нигаҳбонтон.